Имом Заҳабиро шумо медонед, намедонед? Шунидагӣ мумкин бошед. Имом Заҳабӣ мегӯяд, чӣ гунае ки дар китобаш ба номи имом, дар китобаш ба номи имом Ибн Саад зикр мешавад, мегӯяд, нақл кард. Ака Имом Заҳабӣ нақл мекунад ин қиссара дар китоби худаш. Вақте ки Имом Бухорӣ, мега, аз дунё гузашт, Самарқанда, мега, як гармии сахте, мега, фаро гирифт. Самарқанда, мега, як гармии сахт фаро гирифт. Мардуми Самарқанд ай набудани об, мега, бисёр танқисӣ мекашиданд. Хеле ҳаво гарм меша, об нест, мега, бисёр одамо хеле вай танқисӣ кашиданд. Мега, як инсон назди қозии ҳамун давру замон омада гуфт, мега, пеши судья, бигем, омад як ами аҳли одами, бигем, як одами оддӣ да. Мега, судьяра гуфт: «Як пешниҳоде дорум бар шумо». Гуфт: «Биё, ҳама каса ҷамъ мешем, назди қабри Имом Бухорӣ мерем ва дуо мекунем Аллоҳе, ки борон борад, ва Аллоҳи меҳрубон, умед дорем, ки дуои моро қабул мекунад». Хоб, Имом Заҳабӣ мега, ин қиссаро барои пас задани Имом Бухорӣ нагуфт, балки барои мо гуфт, ки мо фаҳмем, ки чӣ қадру қимате дора Имом Бухорӣ. Фаҳмидӣ? Барои мо, ки мо бифаҳмем, ки ҳазрат дар киҷое ваеш. Қозӣ, мега, рад накард, мега, гапи ин шахса. Ҳама каса, мега, ҷамъ шудану назди қабри Имом Бухорӣ омаданд. Хоб, Имом Заҳабӣ мега, ин мега, инҳо омаданд назди қабри Имом Бухорӣ, дуо доранд, мега, гирья доранд, ки Аллоҳ қабул кунад дуошона бо ҳамроҳии Имом Бухорӣ, ки борон борад. Инҳо барои чӣ назди қабри ӣ омаданд? Ба хотири ӯ омаданд, ки мақсад ин одам учёный буд, одами вазбин буд, бигем, як учёный калон буд, худотарс буд, бигем, богобоязненный буд. Пешаш омадан қабраш, ки мақсад бо ҳамроҳии ҳамин одам, мисол, бестан ҳамонҷо назди Худованд дуо кунанд, ки Аллоҳи меҳрубон борон барои ёро чӣ кунанд, бигем. Фаҳмидӣ? Бо ҳамроҳии Имом Бухорӣ дуо кардиям. Ай бо безеб нафаҳмед қиссара, мақсад бо аи талаб надоранд, Имом Бухорӣ талаб надорад. Наоборот, бо ҳамроҳии Имом Бухорӣ дар назди Аллоҳ чӣ кардистанд, ки Худои борон бормода. Мақсад ба хотири чӣ? Ба хотири Имом Бухорӣ, ки назди қабраш омадан, дуо кардан бо ҳамроҳии имом, бо ҳамроҳии имом, мега, дуо кардан. Имом Таҳовӣ мега, Имом Таҳовӣ мегӯяд: «Ман паямбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалламро, мега, дар хоб дидам. Мега, бо саҳобагон истодагӣ буданд. Хоб, кадомеро, мега, интизор буданд?» Имом Таҳовирам шиндагӣ ҳастен, шиндагӣ нестен? Имом Таҳовӣ ҳаста ку, Ақидаи Таҳовия меган, ҳаста ку ҳамин китобош. Хоб, мега, хоб дидам паямбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллама қати саҳобоя ҷуда истодагиан, камера ждать доранд. Мега, ман салом додум, мега, паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллама. Мега, ассалому алайкум гуфтум ва пурсидам: «Чиро интизорен, эй расули Худо? Барои чӣ дар иҷа истодагиен?» гуфт, пурсидаашон дар шаби хобш. Мега, паямбар бар ман ҷавоб доду гуфт: «Муҳаммад ибни Исмоил Албухориро интизорам». Бинем, бародари азиз, ин мардак дар китобу шоарега, и ҳисобги хеле чӣ нест. Мега, вақте ки аз хоб хестам, Имом Таҳовӣ мега, вақте ки аз хоб хестам, овозаи вафоти Имом Бухориро шунидум. Мега, пурсидам, ки кай гузашт Имом Бухорӣ? Мега, фаҳмидам, ки ҳамун рӯзе ки ман аз хоб бедор, ҳамун рӯзе ки хоб дидам, мега, ҳамун рӯз, мега, ай дунё гузашта. Шумо мақсада фаҳмиден? Мақсади хоби ин ки Имом Таҳовӣ хобида паямбара, ки паямбар ждать дора Имом Бухориро. Мега, ман ждать дорам Муҳаммад ибни Исмоил Албухориро. Мега, бедор шудам он замон аз хоб, ки, мега, мардум овоза шида дар Самарқанд, ки Имом Бухорӣ ай дунё гузашт. Фаҳмидем? Барои ҳамин Аллоҳ раҳмату мағфират кунад Имом Бухориро. И бисёр як, бигем, китобаш баъди Қуръон места. Аввал Қуръоне, баъди ӯ баъд ҳадисҳои Саҳеҳи Бухорие. Мефаҳмед, бародар? Баъд Саҳеҳи Муслим. Мисол, ин учёныйҳо, бигем, ин ё ку мо бояд фахр кунем, ки мо тоҷикем, мо форсзабонем. Ба номи Худо, чӣ гунае ки якумин саҳобае, ки қати паямбар буд, саҳоба, мо форсем, мо форс саҳоба доштем. Форсзабон ки ҳастем, форсо, мо саҳоба доштем. Саҳоба Салмони Форс буд. Аз куҷо буд? Аз Эрон буд. Чӣ буд? Форсзабон буд, гап мезад, ма ту мешунавидем, ша мефаҳмидем, чӣ гуфтеста. Бо ҳамроҳи паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам нишастагӣ буд. Фаҳмидӣ? Нишастагӣ буду дастша дар китфи Салмон гузошту гуфт: «Салмон, — гуфт, — аз пушти ту, аз қавми ту, — гуфт, — Бисёр олимои бақувват меоя, гуфт. Ҳатто гуфт, ситорае ки Сурайё ба ном Сурайё ном дорад, дар дуртарин дар осмон, гуфт, илм агар ҳамин қадар дур бошад, ҳар оина пушти қавми ту, гуфт, ҳамин илма пеш меоранд, мегиранд барои худшон. Дар асл сухани пайғамбар алҳол ҳамира доказать мекунад, ки мисол Имом Бухорӣ форсзабон буд, Имом Муслим форсзабон, Имом Тирмизӣ форсзабон, Мулло Али Қорӣ аз Афғонистон буд, ё ҳама ё Имом Абу Ҳанифа. Ҳоли рӯз аз чизи Шайх Қурдиро тамошо мега, Имом Абу Ҳанифа кӣ буд? Араб набуде, мега, дигар дигар набуде, балки тоҷик буде, мега. Ку гӯш кардем чишам, ман дидам рӯз, ин фахрай барои моро, бародари азиз. Барои ҳамин худоро дуо мекунем, ин Имом Бухорӣ, Аллоҳ раҳмата мағфиратш кунад, барои мо ҳадисҳои пайғамбар аст ҷамъоварӣ кард, ҳамаро овард барои мо, тарзи зиндагиро бигем, чӣ гуна Расули Акрам са салам зиндагӣ мекарданд, барои мо фаҳмон дод. Гуфт: «Эй мардум, мана роҳи дуруст, ана ин хибраин». Аллоҳ ҳифзтон кунад, бародари азиз. Як чизам гирифта бошед, иншааллоҳ, як подписаться, як лайка бизанед, то ки Ютуб ин чиза нағз мебинад ва дӯст медорад, видео поделиться шавад, то ки дигарро ҳам бинанд. Иншааллоҳ, дар чӣ масъала иншааллоҳ видео кунем, шумо пешниҳод кунед, худо хоҳад, мо видео мекунем. Аллоҳ ҳифзтон кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.